худовандо ба ин кӯдак умри дарозро насиб гардон. ӯ ҳоло зебоиҳои ин оламро тамоман бӯе набурдааст. бемориашро табобатшаванда мегӯянд, вале барои муолиҷа фақат пули калон лозим асту. халос. шояд дар назари инсонҳои саховатманд $10,000 он қадар пули калон набошад, вале барои падару модари Марьямҷон доштани ин қадар маблағ хеле дастнорасу камёфт аст. Марьямҷон умед дорад ки бо кӯмаки мову шумо дубора ба пой мехезад ва дар назди беҳтарин духтурҳои кишвар табобаташро пушти сар менамояд, вале метарсад ки худованд дар тақдираш чиро навиштаву чиро муяссар мегардонида бошад. умри ман агар як рӯз ҳам монда бошад, мехоҳам ҳамроҳи додараку хоҳараконам онро сипарӣ намоям. мехоҳам хандаи падарам абадӣ бошад, ашки модарам аз рухсораш тезтар канда гардад, вале боз метарсам ки чаро умри ман ғамқативу бемактабу бедафтару бебозича рафта истода бошад. рӯзгори сахти алиҷон, яъне падари Марьямҷони 12-сола, ба ҳамаи мову шумо маълум аст. чуноне ки дар хабари пешин $2,000 ҷамъ карда шуда буд, он барои сарфи табобат тамоман камоӣ мекунад ва бо дарёфти $8,000 дигар падари хунинҷигари Марьямҷон аз мову шумо мадад меҷӯяд. пеши мардуми ин кишвар дастнигар аст. биёед боз ҳам дасти мадад сӯи ин хонавода дароз намуда ба Марьямҷон яксомонӣ ҳам бошад ҷамъ мекунем ва намегузорем ки дили кӯчаки ӯ аз ҳозир ба ғам олуда гашта эҳсосаш аз дунёи наврасӣ рӯ ба хазон биёрад. имрӯз ба ин оилаи дастнигар боз ҳам маблағи табобат лозим аст. пас биёед бетарафӣ накарда кӯмаки хешро ба Марьямҷон дариғ намедорем. Ассалому алайкум. Ман Марьямҷон, духтари ҳамаи шумо, хоҳари ҳамаи шумо. Ман беморам, барои табобатам пули зиёд лозим. Шукр ки бо кӯмаки шумо 20% пули табобатам ҷамъ шуд. боз умед дорам. барои зиндаги кардан ба ман фақат ёрдами шумо лозим. аз ҳамаи шумо миннатдорам акаҷоно, апаҷоно. боз ба кӯмаки пули шумо ниёз дорам. барои табобатам як сомонӣ дариғ надоред. хоҳиш мекунам. худованд аз шумо розӣ бошад.